дар шаҳри Хуҷанд як ҷавони 18 соларо шер газид. ҳодиса санаи 21 сентябр рух додааст. дар ин бора аз маркази назорати давлатию санитарияи эпидемиологии шаҳри Хуҷанд хабар дода таъкид карданд, ки пас аз рух додани ҳодиса ҷавонро саривақт ба беморхона интиқол доданд, то ташхис ва таҳлилҳо гузаронда шавад. ҳайвони африқоии шер ба ангушти рости шаҳрванд осеб расондааст, яъне газидааст. ҳангоме ки дар боғи ҳайвонот гашту гузор карданд ва худ низ муваққатан корманди боғи ҳайвонот мебошад, ҳангоми нигоҳубинии ҳайвонот ногаҳон шер ба ҳамла мекунад ва осеб мебардорад ангушти рости шаҳрванд. ҳангоми муроҷиат ба беморхонаи клиникии номер 1 шаҳри Хуҷанд муроҷиат мекунанд. Дар онҷо ёрии аввалияҳое ки вобаста аст ба осеббардорӣ аз ҳайвонот расонӣ дошта, ба нуқтаи осебшиносӣ равон карда мешавад. Ба нуқтаи осебшиносӣ он ваксинаҳое ки барои захмбардорӣ аз ҳайвонот мутобиқат карда шудааст гирифта ва шаҳрванд курси пурраи ваксинатсияро гирифтааст. ҳангоми гузарондани муоинаи эпидемиологӣ маълум гардид, ки он ҳайвоне ки захм бардоштааст шаҳрванд шер мебошад ва шер ба курси пурраи иммунизатсияро гузаштааст. яъне хавфу хатар ба саломати ҳар хавфу хатар на ба саломатии шаҳрванд, на ба саломатии ҳайвон надорад, чунки ҳайвон сари вақт аз тарафи шахси нигаҳдор шуда ба эмгузаронӣ фаро гирифта шудааст. ҳодисаи осеб расонидани шер ба шаҳрванд дар боғи ҳайвоноти шаҳри Хуҷанд моҳи сентябр ба қайд гирифта шудааст. ҷавон муваққатан дар ин боғ кор мекард ва ҳангоми нигоҳубин ногаҳон шер ба ӯ ҳамла намуда ба ангушти дасти росташ осеб мерасонад. бино ба таҳлилҳои эпидемиологҳо осеб ҳарчанд ҷиддӣ набуд, аммо ба системаи асаб наздик буд. аз ин рӯ ташхиси дараҷаи вазнин гузаронида шуд. боғи ҳайвоноти шаҳри Хуҷанд дар боғи Наврӯзгоҳ ҷойгир аст, ки дар онҷо 6 адад шерҳои африкоӣ нигоҳубин карда мешавад. мутахассисони ин боғ мегӯянд тамоми ҳайвонот ба ҷуз аз шер, хазандаву даррандаҳо низ аз иммунизатсия мегузаранд, ҷои хавфу хатар вуҷуд надорад. ҳамла ва ё газидани шер ба сокинони кишвар давоми 10 соли охир бори аввал ба қайд гирифта шуд. хушбахтона он ҳам вазнин нест, вале новобаста аз ин тамоми ташхису табобатҳо саривақт бидуни танаффус гузаронида шуд, то аз бемориҳои гуногун пешгирӣ карда шавад. мутахассисони шӯъбаи эпидемиологии маркази назорати давлатию санитарияи эпидемиологии шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ки пас аз гузарондани иммунизатсия ба саломатии шахс ва ҳатто ҳайвон дигар таҳдид вуҷуд надорад. ҳар як ҳодисае ки ба қайд гирифта мешавад вобаста ба ҳолати клиникӣ ташхис монда мешавад. ташхисе ки агар вобаста ба системаи асаб наздиктар бошад, мо ташхиси дараҷаи вазнин мемонем. агар аз системаи асаб дуртар бошад, ташхиси дараҷаи миёна мемонем. аз сабабе ки ташхис дар даст буд, ташхиси дараҷаи вазнин монда шуда, ҳамон ёриҳои аввалие ки буд ба шаҳрванд гузаронида шуд. албатта бори аввал аст, чунки дар минтақаҳои мо шерро хеле кам нигаҳдорӣ мекунанд. ин худ ки корманди муваққатии боғи ҳайвонот мебошад, ҳангоми нигоҳубин ногаҳонӣ захм бардоштааст, ки он захми дараҷаи вазнин ҳам нест ва ҳам саломатии шаҳрванд ва ҳам саломатии ҳайвон хуб аст. дар ҳамин ҳол аз боғи ҳайвоноти шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ки ҳоло вазъ дар боғ хуб мебошад. новобаста аз сард будани ҳаво ҳамаи шарту шароит дар ин мавзеъ мавҷуд аст. тамоми ҳайвоноти боғ соҳиби шиноснома мебошанд ва дар рӯзҳои муқаррар гардида аз иммунизатсия мегузаранд ва ҷои ташвиш ва хавотирӣ вуҷуд надорад. аз ин рӯ сокинон ва меҳмонон бидуни мушкилӣ ҳар рӯз омада аз ҳайвоноту наботот ва хазандаву даррандаҳо аз наздик ошно мегарданд. ин ҳайвонои мо ҳамаш паспортҳои загранаш ҳаст. духтурон омада ваксинаша вақташ мегурзонанд. ҳама мебинанд, экология омада мебинанд, барафт ҳамашон курси дила, ҳама дилаги документош ҳамаш қонунӣ. хатар барои саломати тамошобин нест. ҳамаш ҷовоҷомана решёткаи бехатарӣ ҳамаш кардагӣ тайёр. мардум бемалол тамошокарӣ мераванд. албатта ҳамин даромадагиаш дида хурсанд шуда баромада рафтусанд. дар шаҳри Хуҷанд ҳодисаи ҳамлаи шер маъмулӣ нест. ба ҷуз ин соли равон осеб аз дандони муш низ ба қайд гирифта шудааст. хушбахтона ин ҳодиса низ ба хубӣ анҷомид. танҳо шикоят ва ё нигаронии сокинон бештар ба галаи сагҳои дайду ва бесоҳиб аст. ҳамарӯза дар гирду атрофи шаҳр ба назар мерасад. мутахассисон низ тасдиқ мекунанд, ки осеб бардоштани сокинон аз захми дандони сагу гурба бештар шудааст. гузориши Мафнушкур ва Насиб Ҷонабоев барои барномаи иттилооти хабар.